барх айхникина берун буромадем мо. Берун дурун бо хниктар аст. дукони сарду торики Абдулхолиқ Фатоев мегӯяд инҷо сардтар аз берун аст ва бо далели маҳдудияти нерӯи барқ наметавонад дохили онро гарм кунад. Аладдинник дорем, як гӯшт дорем, бо ана он пилтаҳак мемонӣ, хай пота гарм мекунӣ. Барқ дар кор ҳама вақт. Агар ягон рӯзи маърака боша, марг мурда боша, ҳамонҷа метиҳанд. барои хонаҳо хунукай хаяка чида телефон мекунанд, метиҳанд. намедонам ин барқ куҷо мерафта боша, маърака хӯроӣ то надонам ин роҳбарора. бар асоси реҷаи таъин намудаи вазорати энергетика сокинони деҳаҳо дар шабонарӯз бояд 10 соат, яъне субҳ аз соати 5 то 8 ва бегоҳ аз соати 16 то 23 барқ дошта бошанд. аммо чунин реҷаи таъин кардаи мақомот на дар ҳама ҷо дуруст иҷро мешавад. таи 2-3 ҳафтаи ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла фейсбук шикоятҳо аз қатъи нерӯи барқ дар шаҳри Душанбе садо медиҳад. як намояндаи вазорати энергетика без зикри номаш гуфт, дар зимистон дастгоҳҳои энержӣ аз ҷумла трансформаторҳо аз меъёри муқаррарӣ бештар кор мекунанд ва барои пешгирӣ аз сар задани дигар мушкилиҳо дар соатҳои реҷаи пешбинишуда низ гоҳе барқро хомӯш мекунанд. вале иқтисоддон Фозилҷон Фатуллоев чизи дигар мегӯяд. ҳар гуна ташкилотҳои истеҳсолӣ, яъне ки корхонаҳои истеҳсолӣ дар хоҷагиҳо доранд, онҳо байни онҳо аллакай гап ҳаст ки мо ба худи ҳамон кормандони намояндагони нозирони барқ маблағи муайянро ҷудо мекунем, то ин ки ба онҳо қувваи барқ бештар дода шавад. дар ширкати барқи тоҷик шарҳи мавзӯъро ба салоҳияти шабакаҳои тақсимоти барқ вогузор намуданд, вале тамосҳои ба такрори мо ба ин идора бенатиҷа монда касе посух надод. ширкати барқи тоҷик моҳи сентябр эълон карда буд ки зимистони имсол бисёр сарду тӯлонӣ хоҳад буд ва бинобар ин аз 22 сентябр ба мардум бо маҳдудият нерӯи барқ медиҳад. пештар мавсими лимин моҳи октябр оғоз шуда дар моҳи апрел ба поён мерасид. таъмини аҳолӣ бо барқ дар тирамоҳу зимистону баҳор яке аз мушкилиҳои асосии ҳукумати Тоҷикистон дар бештар аз 30 соли охир аст ки бо вуҷуди бунёди баъзе аз нерӯгоҳҳо то ҳол ҳалли худро наёфтааст.